Ассалому алейкум. Шероинар чихелен, созакен, хубакен, саломатио, ҳама ништагай. Бародаро, хоҳаро, апо, хуб гӯш кунен. Дар моҳи шарифи Рамазон иқдоми нав. Да канса гӯш кунен, иншоалло ба амр айхудо ба якояки шумо маҳбул мешавад. Наздик биё ки камераки ма ба ҳар як бародари шумо. Бародарои азиз, китоби Қуръон якта. Барои дандонора тоза кардан бародарҷоно. Як таспеҳ бародаро ва як духи бародари азиз, нигаҳ кунем ки зури зурш бародари азиз чи аст. Як ҷойнамози ништ яги дига. Эна нигаҳ кунем бародаро чӣ қадар калон ай. Ио бародаро бепулан. Мардум бепул медонем бепул. Нигаҳ кунем бародари азиз, ман роҳша мегӯм то ки чӣ хеле бародари азиз. ҳар як бародаре ки ҳар як хоҳаре ки ҳар як апае ки занг мезанам мода бародарҷоно иҷа ҳастан доруҳо ҳастан бародаро барои простатит дорем, барои геморрой дорем, барои жилутка дорем, барои бародарҷоно касали қанд, барои давлени. Нигаҳ кунем бародарҷоно, любой намуд мақсад яъне ки любой намудаш ҳаст. беҳтарин духиҳо дорем бародарҷоно. Нигаҳ кунед, шумо меоед дар ҳамиҷа ҳар як шахсе ки 5000 да 5000 че бародаро ҳичи 5000 мера уздаҳо як кафе да мера мехириш мебуре мера бо сер намекунӣ. 5000 да харидорӣ мекуна бародари азиз. ҳамин чизое ки ман ишон додам, ҳамин чизо ҳамаш яъне ки шумо да туҳфа карда мешава бародари азиз. ана ки нигаҳ кунед бародари азиз, ишонтон мету бародарое ки мехоҳем барои вес гирифтан 5 намудаш ҳаст бародари азиз. ҳатто барои занҳо ане ҳаст барои вес гирифтан. бародари азиз, бародарое ки мехоҳанд барои хароб шудан ҳаст, барои хароб шудан. айнан тожед як 4-5 намуди дига ҳай бародари азиз. масалан бародарое ки нигаҳ кунем бародарое ки барои бесплодӣ мегӯянд марҳамат силта. бародарое ки исм гардон ки хушрӯ бутоем дар камера. бародарое ки масалан бародарҷоно барои мардонагӣ, албатта ки ҳар як мард дар ин чизо дар кор ҳастанд, ба хотире ки мард барои чӣ меҳнат мекунад? Мард барои худаш меҳнат мекунад, аввал барои худат. ба ҳамин хотир бародарҷоно нигаҳ кунем. капсулое ҳастанд барои зрени чашма соз кардан бародаро. ҳам капсулаш ҳаст, ҳам бародари азиз ин намудаш ҳастае ки мақсад ранги асалвория истеъмолш мекунем. бародари азиз ҳаст, бози ман барои шумо ишон мекунам бародаро куҷо шуд. Так. бародари азиз, барои гаймарид бародарҷоно муроҷиат кунен. ман доз наёфтамаш, яъне ки муроҷиат кунен бародарҷоно, ҳамаш дар ҳамиҷа ҳастай. бародари азиз ҳаст барои женский масла, барои занҳо ҳастай, барои бародарое ки ана присидан пӯст гарантиш хати бародари азиз метавонед ки муроҷиат кунен ва шампунҳои беҳтарин ҳастай бародари азиз дар магазин то моҳи то охири моҳи Рамазона бародаро, яъне ки то рӯзи ида метавонед ки то неми як моҳе ки мераванд далшиш иншоалло ба амри худо ҳамин чизо яъне ки барои бародаро падарка карда мешавад. метавонед ки смела занг бизанем бародаро, заказ кунен. зури зурш бародари азиз чиай даставкаш бепул, фақат тоҷикистонаш платния бародаро. метро исусну бародари азиз метавонед ки хайр любой метро мегиранд мебарандтон. а бародари азиз даставкаш Москва, любой ҷош Москва бародари азиз бепул нест бародаро, дар ягон ҷо нест. хеле чизо ба ҳамин хотир ҳастан инҷа чизое ҳастанд ки бародарҷоно ман ҳаме як чизи дигартон нишон медиҳам бародари азиз. нигаҳ кунед, асали ғарм бародаро, чиста асали тоҷикистон ай. метавонем бародарҷоно муроҷиат кунем. марҳамат, болои номеро да занг бизанен. худо нигаҳбон томоша бародари азиз. вақте ки занг заден айнои бобои лангари фуромӯш накунед. любой намуд, любой чиз, любой духӣ мехоҳӣ кампирочада ягон чиза падарка роӣ кунӣ бародарҷоно, зангш мезанӣ мегирӣ роиш мекунӣ меравад. бача любой чиз ҳамин магазинда любой чиз меёбем бародаро. ба хотир ҳамира чанд бор пафтор гуфтестам ки яъне ки ҳастанд бародарое ки ҳамин чизе ки ман номша нагирифтам может ягон ҷош дард мекунад. ҳамин хеле аст барои буғумдард бародари азиз, барои ягон чизи дига занг мезанад персон мекунад, сразу меганаш ки
این همی چیزو های مرحمت بگیرین. خدا نگهبانتون باشه.